Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Иқболи даюс тии лаънатира кӣ иҷозат додагия ки хоҳар як каса, аппай як каса, моддар як каса бигӯи фоҳиша бигӯед? Шумо ба ном мухолиф тоҷик чӣ қадар даюс ҳастед ки ин иқболи шумо метарсед? ҳамат моддар дорем, хоҳар дорем, апа дорем. Шумо даюсо ба ном мухолиф тоҷик падар модаратонро парафтен омадем имрӯз айта юбка бе факт далел шумо лаънатиё зидди ҳамон ҳукумате ки имрӯз падар модари шумо ором озод зиндагӣ дорад. Мебурен сагвори мелақен бе факти далел. Имрӯз иқболи даюс мега ки хоҳари тамоми миллати тоҷика таҷовуз карда кунад. Не ки биромада кӣ гап заде сай? ин лайлои проституткаро ҳамат мешиносед. назатиё таҷовузш карданд. Имрӯз гурӯҳи 24 таҷовуз кеса. Ки будай зинокор? Иқболи даюс. Вақт ман фарзанд дорам. Ки хаб кардан наметавонам, барои ки номус дорам. Дар як соли охир чанд шука духтари калонед? 8 шука. иқболи даюс. Мегӯям ку даҳанда як каса тиктик наки даҳандаата тиктик мекунад. озям бас намекунӣ? дар тоҷикистон апа дорӣ, хоҳар дорӣ, ҷиян дорӣ, озод зиндагӣ кесан. ё ки ман дурӯғ мегӯям иқболи даюс? Ба ҳар як гапи дига мебурам гап мезанам. Ба ҳар як сухане ки ту имрӯз тӯҳмат мекунӣ ман мебурам ҷавоб медам. иқболи даюс. хоҳари лайлора кӣ расид? назатиё 16 бор радиои озодиро хоҳари лайло занг зага илтимос кардагия ки бояд ман бигӯям гап занам. лекин радиои озодӣ қабулш накард. чӣ хеле ки ман фаҳмидам мегӯям $50,000 гирифтагия. ай Муҳиддини Кабирӣ. Кӣ будай зинокор? Ба ном мухолифи тоҷик. Даюсен шумо, даюс. Уже биромада гап задесен. Алмази бесавод биромад гуфт ку фарзандои мо дар Европа оянда надорад. Конечно. дар мактаби миёна фарзандои шуморо Европа таҷовуз кард, насиб боша фарзандотонам таҷовуз мекунад. шумо худозадаен. дар Европа синфи як дар мактаби миёна ишон шумо метавонед чӣ хеле духтар хади, шуно шавад чӣ хеле бача хади. хутон биромада гап задесен. Ба ном мухолифи тоҷик. садқаи ҳамин хел ҳукумат кунад шуморо. лаънатиё. чӣ қадар беномусен шумо. ҳаромзодо. иқболи даюс. паданаланд. агар як борига моддар як каса фоҳиша мегӯй, дига мада плеват. фоҳиша хутоне. фоҳиша тамоми назатиё, тамоми гурӯҳи бисёр аст. ба гапам ҷавоб метавон. шумоен фоҳиша. бо такрор мекунам, чӣ хеле ки шуморо таҷовуз кард Европа, ин фарзандои шуморо таҷовуз мекунад паданаландо. баъд шумо ай 40-50 сола зиёд ҳастин, намехоҳам хеле гап занед шумо. иқболи шумо паданаланд. ҳар як гапта фикр карда бизан. ҳама хаб кунам, ман хаб карда наметавонам. Хорошо? бахши зиёд ҳамватанони азиз просто қарм мекунанд ки паданаланд мебурад аз ислом гап мезанад, ки рӯи рост хоҳарои мову шуморо фоҳиша гуфтест. не ки хша назатӣ мегирам. бачаи Кабирӣ таҷовузш кард. радиои озодӣ то ҳозир занг зазесаи радиои озодӣ ки бояд ман бурам гап занам. имрӯз бо арӯси як гурӯҳи бисёр буд. мана бубахшен ягон гапи сарзадагӣ бошум, просто номус дорам. иқболи шумо. ба ҳар як гапот рӯзиш мешавад ҷавоб медида. шакал.